расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни чемпион Гловер Тейшера ва довталаб Иржи Прохаски рӯзи 7 май дар турнири UFC 274. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазур нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, чӣ хеле ки медонед, ширкати шифофармо тӯли чанд моҳ мешавад ки бо бисёр блогерҳои машҳури тоҷик ҳамкорӣ мекунанд ва ширкати шифофармо ҳамеша дар фикри муштариёни худ аст ва барои онҳо беҳтарин пешниҳодҳоро таъмин мекунад. доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ ва боз дигар доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро шумо метавонед худи ҳозир аз ширкати шифофармо харидорӣ кунед. барои ин ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. шаби гузашта президенти UFC Дана Вайт гуфт ки оё онҳо ба Ҷек Пол имконияти дар UFC баромад карданро медиҳанд ё не. биёин суханҳои Вайтро гӯш мекунем. рости гап ман ҳатто намедонам. фикр мекунам ки ин кор ягон вақт намешавад. аммо медонед, ман дигар ягон вақт намегӯм ки ягон вақт. дар вақташ ман ҳатто тасаввур карда наметонистам ки муҳорибаи Конор ва Флойд баргузор мегардад, чунки дар якум назар ин муҳориба маъно надошт, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, аз ин суханҳои Вайт фаҳмида мешавад ки онҳо ҳеҷ чизро намехоҳанд, аммо ин кор метавонад ки рух диҳад. ана Ҳабиб Нурмагомедов боша Ҷек Полро дар ташкилоти худ дидан мехоҳад ва ӯ дар Твиттер ба Ҷек Пол муроҷиат карда чунин навишт: Ҷек Пол, дарҳои Eagle FC барои ту ва дастаи ту ҳамеша кушода аст, навиштааст Нурмагомедов. ва дӯстон, Ҷек Пол дар ин суханҳои Нурмагомедов бо забони русӣ чунин ҷавоб дод: ман розиам, танҳо агар ман якум бо ту меҷангам, навиштааст Ҷек. дӯстон, ростӣ ман фикр мекунам ки Ҷек Пол айни замон на ба UFC ва на ба Eagle FC меравад, чунки ӯ дар бокс аз ҳама ҷангварони UFC дида зиёдтар пул кор мекунад. дӯстон, чӣ хеле ки ҳамамон медонем, дар турнири UFC 270 бояд ки муҳорибаи ду ҷангвари бебохт Мавсар Евлоев ва Илия Топурӣ баргузор мегардид, аммо Мавсар ба бемории ковид гирифтор шуд ва аз ин муҳориба даст кашид. баъди рух додани ин кор, Илия Мавсарро тарсончак номид ва боз дигар суханҳои бад гуфт. ташкилот ба Илия рақиби нав ёфтанд, аммо Илия рӯзи вазнкашӣ вазни даркориро карда натавонист ва маҷбур шуд ки аз ин муҳориба даст кашад. ва баъди рух додани ин кор, Мавсар суханҳои Топуриро ба ёд овард ва ба ӯ чунин ҷавоб дод: UFC, иҷоза диҳем ки ман бо Илия Топурӣ ин саволро ҳал кунам. Лондон, рӯзи 19 март, биёин ин корро ташкил мекунем. ман ҳатто розиам ки бо ин фарбеҳак дар вазни 68 килограмм муҳориба гузаронам. Илия, дар вақти муҳориба шиму костюми гулобии худро фаромӯш накун, навиштааст Мавсар. ва Илия беҷавоб намонд ва дар ин суханҳои Мавсар чунин ҷавоб дод: Мавсар, вақте ки моро дар қафас маҳкам мекунанд, туро ягон кас кӯмак карда наметавонад. ин чизро ба назар гир. ман костюми сиёҳ мепӯшам барои эҳтиром дар рӯзи мағлубияти ту. умедворам ки рӯзи 19 март ту солим мешавӣ ва худро пурра барқарор мекунӣ, то ин ки ин дафъа ба муҳориба барои, навиштааст Топурӣ. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем бадбинии ин ду ҷанговар рӯз аз рӯз зиёд шуда истодааст ва албатта ки чунин муҳорибаҳо барои ташкилот шавқовар аст ва умедвор мешавем ки онҳо ин муҳорибаро ташкил мекунанд, аммо шумо боша аз чунин муҳориба баҳра мебарем. ногуфта намонад ки ҳар ду ҷангварҳо рекордҳои бебох доранд. Мавсар Евлоев рекорди 15-0 дорад, а Илия Топурӣ боша рекорди 11-0. чемпиони UFC дар вазни вазнин Фрэнсис Нганну оиди ояндаи худ фикроша баён кард. биён суханҳои чемпионро гӯш мекунем. савол оиди ояндаи ман дер боз шуд ки барои ман шавқовар аст ва ҳозираш дар мавқеи ман дигар шудагӣ нест. мавқеи ман ба монанди пешина аст. гап танҳо дар пул нест. пул танҳо як ҳиссаи ин проблема аст. ман ҳамчунин бо шартҳои шартнома розӣ нестам. ман ин чизро дуруст намеҳисобам ва худро одами озод ҳис намекунам. мутаассифона ман дар чунин ҳолат афтидам ки бояд дар ин бора гап занам, аммо ман талаботҳои худро ҳаққонӣ мешуморам ва ман доду гирифти инсонӣ кардан мехоҳам. моҳи декабр шартномаи ман ба анҷом мерасад. дар ин чиз ягон проблемаро намебинам. 3 соли охир ман 3 муҳориба гузарондагиам
аз ҳамин сабаб ин чиз барои ман ягон кори ногаҳонӣ нест, гуфтааст Нгану. ва дӯстон, Нгану аввалин шахсе нест ки норозигии худро нисбати ташкилоти UFC баён мекунад. UFC чунин муносибат нисбати боз як чемпион ва легендаи UFC Деметриус Ҷонсон карда буданд ва ӯ маҷбур шуд ки аз UFC рава. ба фикри шумо дӯстон, UFC бо Нгану маслиҳат карда метонанд ё ин ки Нгану ба монанди Ҷонсон аз UFC мерава? метонем фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Бенеил Дариуш гуфт ки шахсоне ки ӯро дар муҳориба зидди Махачев рақиби сус мешуморанд, онҳо беақланд. биён суханҳои Дариушро гӯш мекунем. барои ман фарқ надорад ки муҳорибаи мо чӣ гуна мегзарад. ман чизе ки хоҳам карда метонам. то ҳол ман надидам ки ягон ҷангвар ба ислам фишор карда бошад. шояд ки рақибони ӯ ин корро карда натонистанд, чунки онҳо ҷангварони ҳаматарафа набуданд. агар ту дар стойка истода ба ислам фишор кунӣ, пас ӯ кӯшиш мекунад ки туро ба замин афтонад. агар шумо дар замин ҷуҷитсуи худро истифода бурдан хоҳед, пас гӯштинги ӯ чунон хуб аст ки ӯ намегзорад ки шумо ҷуҷитсуи худро истифода баред. ман муҳорибаҳои ӯро тамошо кардам ва дар онҳо дида мешавад ки рақибони ислам ба ӯ фишор оварда натавонистанд, чунки онҳо чунин малакаҳоро барои ин корро карда надоштанд. фикр мекунам ки маҳз ана ҳамон шахсе ҳастам ки ба ӯ фишор мекунам. ман медонам ки дар муҳориба зидди ислам ба ман шанс намедиҳанд, аммо боварӣ дорам ки ин кори беақлӣ аст, гуфтааст Дариуш. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Бенеил Дариуш ва Ислам Махачев аллакай рӯзи 27 феврал дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман дар канал обуна шавен, фикр ақидаотонро нависен. то бо зид хонаободу сарбаланд бошед.